Расул Боқиев, соли таваллуд 1982. дар соли 2011 ду маротиба барандаи ҷоми ҷаҳон гардидааст. барандаи медали биринҷии бозиҳои олимпии Пекин дар соли 2008. номзад ба бозиҳои олимпии Лондон дар соли ҷорӣ. унвонҳое ки мо бароятон эълон доштем аз муҳимтарин даврони ин варзишгар аст. ба ғайр аз ин дар чандин мусобиқаҳо ширкат намуда зинаҳои ифтихориро касб намудааст. шояд баъзеҳо дар он андеша бошанд ки барномаи мо доири сарнавишти Расул Боқиев аст. мо як рӯзи Расулро аз дидори ӯ бо варзишгарони Толори Динамит манзури шумо мегардонем. Толори Динамит воқеъ дар шаҳри Душанбе. бо пешниҳоди устоди ин клуб Аҳтам Хокиров ки шогирдони асилро тарбия медиҳад, Расул ба ин ҷо даъват гардид. сараввал дидори Расул бо навишти сояхаташ дар либоси варзишгарон ҷараён гирифт ки бевосита акси Расул дар ин либоси варзишӣ таҷассум гардида буд. аз ҷониби раиси лигаи самбои муҳорибагӣ ва муҳорибаҳои омехтаи ҷумҳурии Тоҷикистон Аҳтам Хокиров ба барандаи медали биринҷии бозиҳои олимпии Пекин сипоснома либоси варзишӣ тақдим гардид. ҳамчунин тӯҳфае бо акси ҷаҳонпаҳлавон Расул. гӯштини Расул Боқиев чӣ хеле ки гӯштин мегирад. баъзе гӯштингироҳо гӯштиншон стили гӯштиншон дар ин намуд шуда мекунад. не ки скоросту гӯштин тарзи усулҳое ки Расул мегузаронад дар намуди самбои муҳорибавӣ, яъне ҳамин муҳорибаи омехта микс файт бисёр баргузор мегардад. ҳамин скорости ҳамин кора ҳамин усулҳои ҳамин мекунад бисёр мешавад. ба ҳамин хотир ман ҳамин ситораи тоҷика даъват кардам дар ҳамин клуби хидмон ки ягон усул ягон як таъм боша зарраи як таъм боша ки барои варзишгарои мо як ҳамчун мастер класс нишон диҳад. лаҳзаи Расул баҳри варзишгарони ин клуб ки ба наздикӣ муҳорибаи дӯстона миёни рақибони рус дар торори веб-клуби шаҳри Душанбе мегузаронанд машқҳои таълимӣ намоиш дод. شما باید سعی کنید نفرسوید. ما باید قوت نفرسوید. اما خیلی باید پیونده کنید کارم نکنید. درمانم نکنید. میرم خیلی. скорость тащан. Я уже метну любой полевой участок дальше. мақсад аз баргузории ин машқҳои таълимӣ тарғибу ташвиқи варзиш миёни ҷавонон ва омӯзиши усулҳои маъмули Расул ки аксари онҳо дар муҳорибаҳои омехта истифода мешаванд ба ҳисоб меравад. сараввал Расул барои ҷавонон сабурӣ ва зиёдатиро тавсия дод. муҳимтар аз ҳама иброз намуд. Расул ҳарчанд дар ҷараёни муҳориба хаста шуд, вале бояд ба рақиб хастагии хешро нишон надод, чунки ҳариф низ хаста шудааст ва дар ҳолати эҳсос намудани хастагии рақиб аз ин фурсат истифода мебарад. ба ин Толори Динамит чанд лаҳзаи техникӣ ҳолатҳои вақти гӯштин ва варзишгарон нишон додем. варзишгарон тайёрии хуб доранд. ман физически дар назар дорам, ҷисмонӣ ва ман боварӣ дорам ки варзишгарои мо маҳорату қувваи бузургро нишон медиҳанд дар ин мусобиқае ки дар пеш дорам. ман ба ин варзишгарон ва ҳамватанон мехоҳам муваффақият орзу кунам ва боварӣ дорам ки даст боло шуда ӯри Тоҷикистонро мебардорам.
بسیار می‌ندارم از مربی از اکای احتام که من را به اینجا دعوت کردم و من بسیار با من معقول شد این طلور دینامیت و این ورزشکاران بهترین. ба ҳар ҳол толор навтаъсис аст, вале натиҷаҳои нишонрасро дастпарваронаш нишон додааст. ба монанди зуҳур Нурмамадов дар Фаронса, Ҷамшед Раҷабов, Шоҳин Сафаров ва чанде дигарон. ин ҳам бошад дар натиҷаи тамринҳои пайвастаи устодашон Аҳтам Хокиров ба даст омадааст. имрӯз низ мебояд тайёрии пурзур дид ба мусобиқаи дар пеш истода, чунки на рақибони баробар, балки тими мунтахаби кишваре ки зодгоҳи ин намуди варзиш аст, дар майдон варзишгарони тоҷикро интизор аст. омадани Расул барои варзишгарон шавқу рағбат афзун намуд. чӣ мешуд, дигар федератсияҳои варзишӣ низ на танҳо бо ширкати Расул, балки бо он нафароне ки мардони майдон буданд мегузаронданд чунин машқҳои таълимиро. охир сарзамини тоҷикон паҳлавонпарвар асту танҳо талошро аз мо талаб мекунад. баҳри ин мутахассисони соҳаи варзиш лозим аст то қоидаҳои маъмули намудҳои варзишро ки дар арсаи байналмилалӣ истифода мешаванд барои наврасону ҷавонон бояд омӯхт. албатта нафаре ки чеҳрае ки барои мо ошно аст, ин ҳам бошад Расул Боқиев ки борҳо мо дар бораи ӯ барномаҳо барои шумо пешкаш кардаем, ва Аҳтам Хокиров, ин ҳам бошад президенти лигаи самбои муҳорибавӣ ва муҳорибаҳои омехта. имрӯз дар ин толор Расул Боқиев меҳмон аст ва бо аксҳое ки имрӯз мебинем дар сару либоси мо, бо аксҳои Расул Боқиев, ман боварӣ дорам ки имрӯз чеҳраҳое ки дар атрофи мо ҷамъ омадаанд ба монанди Расул қаҳрамон мешаванд. ин ҳам бошад қадамест. ба ин хотир бояд ҳарчи бештар чизе ки Расул Боқиев низ иброз намуд, бояд бештар тамрин кунанд ва сабур бошанд. ба хотири сабурӣ имрӯз аст ки Расулро дар кулли ҷаҳон мешиносанд. ба хусус дар Тоҷикистон номи Расул Боқиев дар саҳифаи таърихи варзиш сабт гардааст. боварӣ комил аст ки имрӯз низ ҳамин чеҳраҳое ки имрӯз дар қатори мо рост истоданд ба монанди Расул Боқиев парчамбардори кишвар мегарданд ва шаъну шарафи тоҷикистони моро дар арсаи байналмилалӣ баланд мебардоранд. ба ҳамаи ин бояд пеш аз ҳама мураббӣ ва сармураббӣ Аҳтам Хокиров ва дигар мураббиёне ки чуноне ки Расулро низ тарбия карданд бояд ҳарчи бештар кӯшиш намоянд. мо низ то барномаҳои дигар шуморо шоду пирӯз мегӯем. албатта хоҳед ки агар ҷасуру солиму агар далер бошед, пас биёед пайрави Расул Боқиев ва чунин ҷавонони баобрӯ бошед. من جمشید رجبов در این مسابقه جام اسماعیل ثانی که با رقیب خود البرت احمدov آزمایی میکنم. باوری کامل دارم که در این مسابقه جام اسماعیل ثانی پرچم ملت عزیزان رو بلند میبردارم. این محاربان برای من جدی بوده. کوشش میکنم که در اینجا هنر زیبای خود رو نشون بدم. Меня зовут Хасан Галиев, я выступаю за чемпионат России. Буду биться на турнире битвы за титул снова команды. من معلومم جمشید که مسابقه جام اسماعیل ثانی در جنوب برگزار می‌گردد و من در این مسابقه اشتراک نمودم. محاربه خیلی خوب نشون میدم. Я зовут Александр Никитин, из города Санкт-Петербурга, и буду биться по самбо. Будет, я думаю,
красивый бой, зрелищный. Соперник готовится. Серебряный призер чемпионата мира по боевому самбо. Сергей Паль!